Like a Hellcat. Дуздӣ дар ислом чӣ ҳукм дорад? Хоҳиш мекунам бо ҳадисҳо пурратар фаҳмонед. Шумо сураи Моидаро бинед: вассориқу вассориқату фақтаъу айдияҳумо. Яъне сураи Моида ояти 38-ро бинед, бародарои азиз. Яъне дуздӣ хеле амали зиштай, хеле амали бадай. Аз ҳамин лиҳоза ҳаст, ки дузда дар шариат дар сураи Моида ояти 38, яъне ҳукмуш буридани даст шаби. Аку ҳукми худовандиро бин, ки вақте як ё ду ё 10 дуздера дастша мебуранд дар назди оммаи мардум, як ҷомеаи калон аз хатари инҳо дар амон мемонанд. Барои ҳамин ҷазои бисёр вазбин муайяншудагӣ аст, ки якумш одама бигем, аз ҳама узве ки барои ӯ бисёр муҳиму даркор даст шай. Барои ҳамин бародарои азиз, ин хеле гуноҳи вазнине ҳаст, ки худованд ҳукми мисол ба буридани дасти вай мекунад. Ва албатта дузд дар ҳадисҳо вақте ман хондум: ло язни зони ҳина язни ва ҳува муъмин ва ло ясриқу сорик ҳина ясриқ ва ҳува муъмин. Паямбармон мегӯяд, вақте ки одаме ки зино мекунад, бо вай гумон мекунад, ки вай муъминай, ё одаме ки ҳар гоҳе ки дуздӣ мекунад, ӯ гумонаш ҳаминае, ки вай муъминай. Яъне мега, ин гумона накун. Замоне ки ту даст ба дуздӣ мезанӣ, даст ба мол як одами бегона мезанӣ ё худӣ мезанӣ, ту дар ӯ замон муъмин нестӣ, ту дар ӯ замон яъне мусалмон нестӣ. Барои ҳамин ин ҳам бисёр як хислати бадай, бисёр як хислати разилай. Бисёре аз зиндагиҳо, бародарои азиз, имрӯз ман мебинам, бисёрш мегӯянд, ки вақте занмона меорем хона, яъне тӯҳмат не, агар баъзеҳош тӯҳматам кунанд мумкин ай, вале баъзеҳош бигем бо фактҳо, бо ҳуҷҷатҳо муайян мекунанд, ки хона меояд, мақсад даст ба дуздӣ мезанад. Ҳатто би сабаби баъзе зиндагӣ вайрон шуданошон аз ҳисоби дуздиҳо шуда. Аз ҳамун хона баъзе ашёи хонаро медузданд. Барои ҳамин хулас дуздӣ бисёр як амали зиште ҳаст, ки ҳатто ҳукмша ба ояту бо ҳадис мо шумо дарк кардем. Дигар савол: дар маҳбас хайр кунӣ ҷоиз аст ё на? Гуфтанд, ки агар дар зиндонҳо хайр кунем иҷозат аст. Албатта иҷозат аст. Хайр барои мисол садақара мо гуфтем, ҳамин закот набоша, закот набоша, садақаи фитр набоша, дигар ҳар садақае ки дорем, хо мусалмонай, хо ғайри мусалмонай, битенаш пеш худованд савоб мегирем. Барои ҳамин дар маҳбас ҳам, бародарои азиз, ҳамунам бародарои мо шумо. Хай баъзе хато карданд, камбуд карданд, мисол ҳамун ҷазошонро бояд бигиранд, вале иншоаллоҳ худо умеде, ки бисёрш мебуроянд. Бо бибин, чӣ қадар дар онҳо бебудиҳо ҳам ҳаст. Барои ҳамин моҳо дар ҳамун маҳбасҳо ҳам ки агар бурда хайрам ки кунем, иншоаллоҳ савоб мегирем. Like a Hellcat.